дар деҳаи обилурди ҷамоати деҳоти хумдони ноҳияи нуробод бахшида ба ҷашни байналмилалии наврӯз мусобиқаи варзишӣ оид ба волейбол бо иштироки васеъи ҷавонон ва дӯстдорони варзиш баргузор гардид. дар ин чорабинии варзишӣ 28 даста аз деҳаҳои ноҳияи нуробод ва ҳамзамон дигар ноҳияҳои тобеи ҷумҳурӣ иштирок намуда давоми 2 рӯз байни ҳам рақобати ҷолибу хотирмонро доир карданд. дар чорабинӣ роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод иштирок намуда баргузории чунин мусобиқаро дар таҳкими дӯстии рушди варзиш ва ҷалби ҷавонон ба тарзи ҳаёти солим муҳим арзёбӣ намуд. пас аз рақобатҳои шадид дар натиҷа ҷои сеюмро дастаи деҳаи яхч соҳиб гардид. дар баробари нишонҳои биринҷӣ ба ин тим 1200 сомонии мукофотпулӣ тақдим карда шуд. дар финал дастаи сияҳоби ҷамоати деҳоти хумдон аз тими обилурди ҷамоати деҳоти хумдон шикаст хӯрда медалҳои нуқра ва ҳамзамон 1800 сомонии мукофотпулиро дарёфт намуд ва дар охир дастаи обилурд бо медалҳои тиллову 3000 сомонии мукофотпулӣ сарфароз гардонида шуд. қобили зикр аст ки мусобиқаи мазкур дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи нуробод бо ташаббуси бахши кор бо ҷавонон ва варзиш ҳамзамон муассисаи давлатии мактаби варзишии ноҳия ташкил гардида дар фазои идона ва рӯҳияи баланди варзишӣ ҷамъбаст гардид.